Салому алейкум, бародаро. Имрӯз мо мерем қисми дуюм, Uncharted, сезон 1, қисми 2. Бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Дуо кен, рафтем, бародаро. Сар мешава, бародаро. Ина сар шид, сезон 1, қисми серияи 2. Oh, warte. Langsam, Kleiner. Ich bin nicht mehr der Jüngste. Für die kleine Kellnerin in Lima hat's aber gereicht, was? Бародарое, ки ҳезумда мерен, ку ҳезумда мерафтем, даврои ҳезумравиро ба ёд меорам. Бародарои чикричинӣ мерафтанд, чикричиниро ба ёд меорам. Дар и территория, дар иҷо ҷангалои чётко, чётко. Кадомеам тари ҷангало рафтагия, хелеш мефаҳмад, кайф мекунад тари ҷода. Санҷобо. Ich lausche gebannt. Кадом тараф бурем? Кадом балҷу? Балҷуна ин тараф, сари Хусур, Балҷуун. Иҷа шаршараи чия, чи лихтаро интари мешавад чи? Meinst du wirklich, dass Francis Drake auch hier war? England ist ganz Тафтар schön weit мегӯи. Weg. Салиб ҷӯши биё. Короче, бародаро, ба фикрам, ки бозӣ бозии зурай, бозӣ бозӣ фақат асаб қати кор мекунӣ. Мисол, миёи, раҳ нест, чӣ хел ту бояд раҳа бикови, биёвӣ. Мисол, як чира меҷиқӣ, ки пайдо мешава, вай дар рӯи замина ами хе интересный. Короче, бозӣ. Nein, wir sind schon richtig. Бозиро кӯшиш кунем, биёвем, бозӣ кунем. Беҳад бозӣ бозии хуба. Sackgasse. Bleib ruhig, Sally. Ganz locker. Dann sehen wir uns mal um. Короче, раҳ. Mann, da findet man leicht eine Nonne im Bordell. Ой, нента раҳ даст. Она. Na, das sieht doch Бачаи gut aus. кафтархӯр, ина сир ки кафтар бихав, кафтар биза, кафтар бихӯр. Имрӯ иҷада. Wer hat das wohl gebaut? Короче, Inka? иҷа дарвоза. Nein, das ist noch älter. 2000 Jahre älter. Оҳ, 10 000 сол кӯҳна будаста ҳамин ҳами ҷое ки омадаг. Инам хеле аҷоиб, инам хеле таърихии девонагӣ дорад, манзараҳои девона. Короче, Was тамера gefunden? меброй. Bis jetzt nicht. О, Pass auf da nein. oben. Ин тараф. Hey, irgendwas stimmt hier mit dem Boden nicht. Мгм. О, чизе буд. Тагда анав тараф. Он ис мепарем. Klingt hohl. Ин Wir тараф. müssen das irgendwie einschlagen. О. Боло, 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 боло. Бачаҳое, ки ай тори кӯҳ санг ҷар кардагӣ, кайф мекунӣ ку, дар овозаш, дар як сангчара роӣ мекунӣ, як бисёр санг мерава. Ҳамун давра ба ёдам омада. Ана мекунӣ дигар. Gut gemacht, Kleiner. Молодец. Вайҷа дар шид ку зуд. Ah, wohl die Taschenlampen. Oh, oh. О, nein. Курчапара. Бачаҳо, кира курша пара газидагия? А. Was für ein nettes Fleckchen Erde. Du hast was anderes erwartet, hm? Ja, wo ist das scheiß Gold? Ah, das Ding ist schon vor langer Zeit geplündert worden. Сали Dieser дарғами тилло. verdammte Pirat. Nein, das war sicher nicht Drake. Schau dir das mal Эй, an. каска. Die Spanier sind ihm wohl zuvorgekommen. Was ist los, Sully? Nate, mir geht es nicht um irgendwelche Eimer. Ich steck bis zum Hals in Schulden. Ich habe mir hier wirklich was erhofft. Zu viele Lokalrunden in Lima, hm? Das und ja, ein paar Geschäfte mit den falschen Leuten. Solltest du nicht deine Finger von den bösen Jungs lassen? Und von den bösen Mädels? Ach, und was ist mit dir? Was soll das denn heißen, hm? Die Reporterin. Hab gesehen, wie du sie anhimmelst. Elena? Blödsinn. Bei der bin ich unten durch, seitdem wir sie am Dock stehen gelassen haben. In der Liebe und im Krieg ist alles erlaubt. Ah, und was soll denn da bitte der Unterschied sein? Das, mein Freund, musst du schon selbst rausfinden. Die Spanier haben echt viel Mist dagelassen. Vorsicht, Nate, das ist echt tief. Kein Witz, oder? Упара бояд бирем. Ити чихе ҷама чиқрия ку. Wir müssen da rüberkommen. Ина, братан, намиҷони хе чиқрием, ҷара гузаштан дар кор бо пари мембирӣ. Пауза чихе мегзарем боло, тамошобина бинависед. Бушкаи зард мекафа мегиса. Hey, da drüben steht ein altes Pulverfass. О, ана мекунӣ дига, паридӣ, братан, рафтем дар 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 маҳкамай дар ана ира бардоштан дар ку ку о о рафтем. Hier, lass mich mal. Ихе намешава, короче. Ich halte sie Keller. auf. Versuch du, sie von innen zu blockieren. Роҳи нароба. Куҷо омадаем? Okay, lass los. Das müsste halten. Хоп. Mach schnell, Sully! Молодец. О, nein. Das war mir etwas zu knapp. Bitte. Hoffentlich gibt's hier eine Hintertür, was? Moment, das kenne ich doch. Ich glaube, das kenne ich aus Drakes Tagebuch. Китоби Ҷекстад. Короче, бародар, инам байна межиқем байни ҷостика. Ja, hier. Das Ding scheint eine Art Lampe oder Leuchter zu sein. Versuch mal, es anzuzünden. Короче, ира Hast du дар so oft über додам. die Zigarre gemotzt und jetzt nutzt sie uns, was? Алов кадан дар кора ира. Ана алов ёфтана. Алова якҷо меёбӣ? Сали мекунам. Е, молодец, Сали банги. Я ҳаёт сигарет чист бар. Ҷара маҳкама. Короче, раҳ Wir müssen den намегзарам. Schrott irgendwie wegräumen. Ҳис раҳ нест? Ки? Алов? Ягон раҳ ҳуй на? Ҳуй на, иҷа алова ира бизанем, намеғалта. Cool. О, дар гирифт. Опа, ана. Ана раҳ ҳуй. Und jetzt? О, ис чуқрӣ буда. Опа. Чӣ хебарем ҷора? Oh Gott, nee. Мана, братан, инам хеле мебра. Короче, ой, на зард буда, ина тараф ба зард мепари боло. Ah, nee. Das konnte ich vor 30 Jahren vielleicht. Короче, тез рафтан дар кор, ки баъзеш меғалта. Оп, ана ҳайрон, братан, тез рафтан дар кор, ҳайрон шудан дар кор нест. Ҷӯшид наёмада, бро. Da ist doch eine Leiter hinter dem ganzen Geröll. Ой, на бояд тай дигам тари. Лес, баура бояд ман раҳвӣ кунам. Аҳа, фаҳмо, фаҳмо. Фаҳмидим, братан. О, ина бобушкаи зар сирх будаст, ему Versuch doch мекафа. Mal irgendwie diesen ganzen Mist Мекафа. Wegzuräumen. О. О, ина лестница буда. Сали хар биё. Буромадам ки набуромад. Сали Los, weiter ноодам geht's. номард на ватра раҳуи ки грехра. Кори дига надори то ина пажар сали пажарни. Ва? Бля, ира би иҷа маҳкам шидиш миши. Короче, обратно раҳ нест дига чӣ? Фақат ба пеш. Хай мерем, ҳеҷ гап не, мерем ба пеш. Мо ақли ақиб гаштан надорем. Чӣ гап мешта бошад? Ich weiß nicht was. Ich auch weiß nicht. Was macht man damit? Halt, weiß die Zeichen nicht. Kenne ich doch. О, китоб, оп, китоба мебардорем. Die Ordnung dieser Zeichen trägt Bedeutung. Короче, як, д, се, чор. Короче, ина намиёра ёфтан дар кор, значит. Намиёра миёвӣ, ба раҳуӣ мешава. Рафтем якум чоркунҷак. Короче. Ин охи. Ҳеч нашид ку. Значит, дига ҷо дан ё просто схема будан мегӣ. Ин боло мешава биромада. Оп, оп, оп. Э, а бача қаробе охи? Ин нест. Ин набуд. Не, ӯ дига чи? Ҳамун буд? Он ҳамун охи, а? Охи. Чӣ шида ку? Чӣ ба ман итари кардам? Э, ту сарте? А, ин инҷо раҳ буда. Короче, паридем. Чӣ мешава? Ҷақидем. Ку? Hey, da passiert was. Оп, а, значит, ки ура тела мекарда и боло мебуромада. Короче, дуюм чӣ буд? Дуюм, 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 инаи. Короче, ида куҷо буд? Иҳо онаму якум буромадагия ёҷи. О. Ба калаи, значит, ҳами Чингизхон буда, ба калаи одам манора сӯз кард. Аҳа. Амия? Оп, мерем, дуюм. Охест, молодец. Сеюм. Сеюм аждаҳо паук. Кадом буд? Не, ин нест, и калаҳа. Рафтем пауда. Значит, анаида чӣ хеле меоем? Через як меоем. Мепарем боло, меброем боло. Як кашол мешем и хемия. Кафтардази рафтагиҳо. Дем. Шоп. Намбура ки хандара бумбрем бо. Чорумаш, на? Ана, чӣ мекунаи? Короче, рафтем, братан, чорум. Чӣ шид? Ана. Ох, нигаҳ чӣ қадр ҷости меларза, кайф мегирӣ. Ganz schön tief. Ja, anscheinend sind da an der Seite Stufen. Warte mal, ich seh's mir an. Ist gut. Sei vorsichtig. Roma. Hey, pass gut auf da unten. Nein. Гап нест, братан. Чӣ гап мешавад иҷара? Маҳкамай ку? Иҷара маҳкамай, чӣ мекунӣ? Чие? Чӣ мекунӣ? Ина занҷиро. Ҳеҷ набуромад? Чира? Не охи? Ана чиз. О, куда метавонӣ? Маҳкам нашава, бля, нарафт. О, ома. Das bringt was. Аҳа, значит, ов меравад. Ов пур шидестай, а? Ана. Мепара? Як бупарем, як, ду, се. Sag nicht, du gehst da drin schwimmen. Es gibt Schlimmeres. Э, зинда ту гап нест. Бе як тай ов меравад. Надоромад ку? Ай, меравад? Jetzt bin ich nass. Чӣ шид? Чё бро? Ҳисса мебурӣ? Оҳи шарманда. Паридем, братан. Молодец. Хоп, хоп. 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 Чӣ шид? Geschafft! Ich bin jetzt drüben! Bekommst du die auf? Шуда ю? Тара. Ин пишти дар дай намеро кафондан дар ку. Ба фикри ма. Не, ягон буҷулук муҷулук не. Опа. Кеҷа? Е, ама рай хна, е пат талхам каф. Nicht schlecht, худам талхам кафид безеб не. Шалши чӣ чӣ гап шид муи? Ich nehme den hier. Дар даҳанӣ? Бибин, инҷа дар чӣ ҳаста трейлершда. О, ин инҷаро давидан дар кор, короче. Sieht sicher aus. Короче, инҷаро давидан дар кор, ки меғалтад так да. Дав, битав, братан, биё, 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 биё. Биё, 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 биё. Братан, please. Опа! Ва дар даҳанӣ. Нафасам гирифт. Ich hab's geschafft! Ваҳ, ин раҳ шид. Бешӯхӣ, айтани ма тарсидме. Jetzt sieht es aus, als hätten wir endlich Glück. Das will ich danach auch hoffen. Короче, братано, манзараро нигаҳ кунед шумо. И дар куҷое? Чанд 2000 сола, 2000 сол умр дора иҷа. Ана. Oh, Wahnsinn. Sie haben den Tempel drumherum gebaut. Und um was? Eine Statue. Eine Goldstatue. Gold. Riesen Тилло ёфта. Goldstatue. Schau mal hier, diese Menschen da. Die huldigen dem Ding. Wenn das überhaupt Menschen sind. Na klar. El Dorado, der goldene Mann. Sully, es war keine Stadt aus Gold. Es war das hier. Es war ein Götze aus Gold. Mann, kannst du dir vorstellen, was das Ding heute wert wäre? Несему да Schau ягон mal hier, Spuren. Die Da, Spanier sagt haben sie auf Stämmen weggeschleift. Und wir sind leider 400 Jahre zu spät. Und gehen leer aus. Ja, sieht so aus. 400 Verdammter Mist. 400 сол дер карда, мега. Außer Außer was? wir folgen der Spur. Аҳа, айдиви раҳ меравам. Каштиам бурден иро. Одами тилоӣ не. Аҳа. Кашта бурден. Ҳеҷ гап немонем, меёремаш, брата. Ягон чӣ надова сару талхам мукафа. На берун шуд. Берун шид. Ah, hier hören sie auf. Ja, Am sieht Joik aus, als droht wäre die ja, Rückwand ja, des Tempels weggesprengt worden. Ja. Die Spanier Ja, haben beim ja, Schatztransport eine ja. Abkürzung gebaut. Klasse. Und jetzt? Не, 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 ауҷа не, уҷа лестница фаромадем. Ой, не, раҳа. А. Halt, Sully, hörst du das? Чӣ гапе ҳаст? Чизеро шунавӣ, мегӯям. Na, sowas sieht man nicht jeden Tag. Mein Gott. О, ваҳ, киштии ҷазаи нулиштари шида. Нагӯям ҷо. Schau sich einer das an. Ist wohl bei Hochwasser gekommen und dann stecken geblieben. Schauen wir es uns an, hä? Na, ich weiß nicht recht. Mir ist bei der Sache irgendwie unwohl. Unwohl? Sag bloß, du hast noch nie ein deutsches U-Boot mitten im Dschungel gefunden. Ach, jetzt mal im Ernst, Nate. Weißt du was? Du bleibst hier. Ich sehe mich mal um und geb dir Bescheid, wenn ich auf die Crew treffe. Ja, genau. Mach das. Oh, warte mal. Das bewahrst du lieber auf. Okay. Ich glaube, das könnte echt anstrengend werden. Короче, братано, қисми сеюм серия тамом шид. Сезони 1, серияи 2 тамом шид. Видеои дигарида, бародаро, сезони 1, серияи 3-ра мо ба навор мегирем ва пешкаши шумо мегардем. Дар паноҳи худо бошем, бародаро.